алейкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Бародарои азиз, рости бисёр саволҳо ба мо пешниҳод шуда истодааст ки ба Россия сафар кунем ё на. Рости дирӯз як мошини мо аки Раҷаб, аки Ҷонибек аз Тоҷикистон ба шаҳри Екатеринбург сафар карданд ва 7 нафарӣ мошиношон 14 нафар хел удач нафар омаданд ки даромаданд, мақсад ягон бе проблема даромаданд аз Тоҷикистон рӯзи ҷумъа ба роҳ биромаданд. Дирӯз рӯзи душанбе соатҳои 11 шаби бегоҳ ба ҳамин худаи Екатеринбург расиданд. Бародари азиз, баъд ман савол додам ки ҳамин чӣ хел мақсад кадом одамо метавонанд биёянд. Одамое ки аз 3 моҳ гузаштагӣ документошон 100% буд, патентдошон метавонанд ки биёянд. Ва як чизи дигар қайд кунем ки МИДи Ҷумҳурии Тоҷикистон дархост карданд мақсад да шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон ки хубаш ки сафар накунед. Агар ба шумо ягон зарурият надошта бошад, метавонед сафар накунед. Бародари азиз, баъд паго биромада фалон канала тамошо кардем биё гуфт нашавад мақсад. Барои вақт шумо ба зарурият набошад, метавонед то 15-20 мая набиёед. Хубаш набиёед. Агар ягон зарурият дошта бошад, метавонед мана номерои мо бародаро акои Раҷаб худохоҳад агар аз Екатеринбург сафар ба Тоҷикистон карданд, аз он тараф чи номерои мо WhatsApp мо дар зери навор мешавад. Мо ба 15 нафар монтажник дакор. Одамое ки мақсад монтажника метавонанд сделни кор аст. Моҳаш 100,000 ки 150,000 меғалтонед. Фақат монтажникҳо, бародари азиз, 15 нафар монтажник лозим. Баъд шаҳри Екатеринбург хоҳаро, модаро метавонед патент дошта бошед ё бе документ ҳам бошед, худохоҳ ташкил мекунем, кор хеле завод ба. Он бародарое ки документ доранд, разнорабочий кор дорем, тарафи Нижний Тагил, бародарои Нижний Тагил метавонед связ бабуред, документ дошта бошед. 2700 аз Тоҷикистон 15 нафар монтажникҳо лозим. Он одамое ки документашон 100% буд, метавонанд WhatsApp мо ба дархост кунанд. мо маслиҳат мекунем аки Раҷаб кати агар мошин кати омадани бошанд, пожалуйста документошон агар ҳамаи дуруст бошанд, метавонем ташкил кунем биёрем. Он одамое ки документ надоштанд, мақсад зарур не, мақсад як моҳ шуд Тоҷикистон рафтагӣ шуд ва ё наметавонанд омаданд. Хубаш ки 3 моҳ гузаштагӣ бошад, чени 90 рӯз. бародари азиз, дар шаҳри Екатеринбург каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. Касое ки регистратсия лозим 100% гарантияш кати дар офисамон номерош дар зери навор мешавад. Авиакассамон инчунин кор карда истодааст. Каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. худатон эҳтиёт кунед. Ҳамин наворро падилиса кунед, шояд як нафар ба ҷои кор таъмин мешавад. иншоалло савобаш ба шумо низ мерасад. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар яке мо дар фикри якдигар, дар фикри ободии ватани азамон Тоҷикистон бошем. иншоалло обод мешавем. бохи дар амони Алло бошед. ассалому алайкум. اینا بچه ها ساه سلامت اگر انیسته گذشته ما اینا ماشون به شتگی نه فاتیر نیست فاتیر نیست نه بیرون به بیرون زده است یک اگر انیسته رسی موازی اینا بینید ماشون به شتگی اما 1 2 3 4 5 6 7 نفریم انشالله ساخ سلامت هم اگر اینسی گذشت Ama kitle telefon kessa. Söz yok, çok var.